در австралия олими тоҷик дастгир шуд. 30 миллион доллар барои фарҳанги русӣ дар тоҷикистон. русия ӯзбекистонро ба иттиҳоди иқтисодии авроосиё даъват мекунад. рӯзи 22 декабр донишманди 52-солаи тоҷик абдусалом одиназода устоди донишгоҳи австралияи ғарбӣ дар хонаи худ дар шаҳри перт бо иттиҳоми таблиғи терроризм боздошт шуд. дар ин хусус радиои озодӣ бо истинод ба расонаҳои австралӣ хабар медиҳад. рӯзи чоршанбе додгоҳ қарор кард ки абдусалом одиназода то 15 январи соли 2021 дар ҳабс нигоҳ дошта шавад. хабар дода шудааст ки абдусалом одиназода ба паҳн кардани маводҳои дорои хусусияти экстремистӣ дар интернет айбдор мешавад. сабаби боздошти абдусалом навори видеоӣ буд ки дар моҳи феврали соли ҷорӣ дар саҳифаи ӯ дар шабакаи иҷтимоӣ нашр шудааст. баъди он видеое ки ман ҳамла кардам ба раҳмон, ёдрас мекунем ки одиназода бо изҳороти салбии худ дар бораи мақомоти тоҷикистон маъруф аст, ки дар робита ба ин ҳукумати тоҷикистон борҳо ба донишгоҳе ки ӯ дар он ҷо кору фаъолият мекард номае фиристода ба терроризм муттаҳам кардааст. дар соли 2018 мақомоти тоҷикистон эълом доштанд ки алайҳи абдусалом одиназода бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати оммавӣ барои тағйир додани сохти конститутсионӣ ва даъват ба фаъолиятҳои экстремистӣ тавассути интернет парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. мавзӯи ислом, дин чақадар барои ман муҳим ва асосӣ. қаблан дар соли 2018 одиназода дар мусоҳиба бо радиои озодӣ изҳор намуда буд. ба австралия номаҳои зиёде фиристодам ки ман террорист ҳастам, гӯё салафӣ мебошам, вале дар кишвари австралия салафӣ будан ман нашудааст. албатта дар ин ҷо низ аз террористон метарсанд. ман медонам ки роҳи ман хатарнок ва пуразоб аст. шояд ин барои мақомоти австралия мушкилот эҷод кунад, аммо ман аз роҳи худ нахоҳам гашт, гуфт дар он замон абдусалом. ҳадафи ман таблиғи исломи воқеӣ ва муттаҳид кардани мусулмонон буд. мақомоти тоҷикистон намехоҳанд инро бифаҳманд ва қабул бикунанд. онҳо фикр мекунанд ки ман ифротгароёнро дастгирӣ мекунам ва амалҳои ман хилофи қонунҳои байналмилалӣ ва шариатанд, гуфта буд он замон ӯ. ҳеҷ кас наметарсем, мо аз ҳеҷ чиз наметарсем, фақат мо аз худованд метарсем ва худованд такем. Школы будут возводиться здесь, на территории Таджикистана. русия ғасби фарҳанги худро дар осиёи марказӣ алал хусус дар тоҷикистон идома медиҳад. ҳамин тариқ дар тоҷикистон шумораи мактабҳои русӣ бо мақсади тарғиби фарҳанги русӣ дар байни насли наврас меафзояд. сарвазири русия Михаил Мишустин дар бораи ҷудо кардани 30 миллион доллар барои сохтмон ва таҷҳизоти мактабҳои русӣ дар тоҷикистон санадеро имзо кард. ҳуҷҷати дахлдор дар портали иттилоотии ҳуқуқи русия нашр шудааст. тибқи санади мазкур русия ба фонди рушд ва устувори аврупоӣ дар ҳаҷми 30 миллион доллар саҳми мақсаднок хоҳад гузошт, ки он ба сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии муассисаҳои таълимӣ ки забони русӣ ва фарҳанги русиро таблиғ мекунанд равона карда мешавад. сухан дар бораи мактабҳои пойтахти тоҷикистон душанбе, шаҳрҳои кӯлоб, хуҷанд, бохтар ва турсунзода меравад. аз ин миқдор қисми 1 то 3 миллион доллар бояд то охири соли равон ҷудо карда шавад. қисми дуюми он то 27 миллион доллар соли 2021 ҷудо карда мешавад. маблағи мазкур барои корҳои лоиҳакашӣ ва пешпардохт барои корҳои сохтмону монтаж сарф карда мешавад. В Таджикистане 5 новых школ на 1200 мест каждая. ёдрас мекунем ки мақомоти тоҷикистон ва русия моҳи апрели соли 2019 дар бораи сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии муассисаҳои таълимӣ дар 5 шаҳри кишвар барои ҷорӣ намудани забон ва фарҳанги русӣ ба муҳлати 5 сол созишнома имзо карданд. Работа с российскими коллегами для нас и большая честь, мы этим гордимся. русия мехоҳад ӯзбекистонро ба иттиҳоди иқтисодии авроосиё ҷалб кунад. дар ин хусус сафири русия дар Тошканд Владимир Тюрденев дар нишасти матбуотӣ ишора кард. ба гуфтаи ӯ ҳамгироии минтақавии ин навъи маҷмӯа созишҳоест ки аъзоёни иттифоқ ба он розӣ ҳастанд. ҳамзамон дипломати рус кӯшиш кард фаҳмонад ки
пайвастан ба ин иттиҳод боиси вобастагӣ аз Русия нахоҳад шуд. ҳеҷ як кишваре ки ба ин иттиҳод пайвастааст истиқлолияти худро аз даст надодааст, гуфт ӯ. ҳамзамон Тюрденев сабабҳои ба Ӯзбекистон додани мақоми кишвари нозирро дар Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ошкор кард. ин имкониятерст барои бо диққат назар кардан ва интихоби худро гузоштан, гуфт сафир. Большое спасибо, Александр Григорьевич. Я надеюсь, что скоро я стану, и сегодняшний день для нас тоже имеет большое значение. ёдрас мекунем ки 11 декабр шӯрои олии иқтисодии Авроосиё аз додани мақоми кишвари нозир дар Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё барои Ӯзбекистон пуштибонӣ кард. Rossiyaning geopolitik imkoniyatlarini saqlab qolish va imkon boricha аҳамият диҳед ки ба андешаи сиёсатшиносони мустақил Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё на танҳо иттиҳоди иқтисодӣ аст, балки амалисозии ғасби сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии Русияро дар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил пеш мебарад. дар гузориши гурӯҳи бӯҳрони байналмилалӣ ки соли 2016 интишор шудааст омадааст, роҳбарияти Русия Иттиҳоди иқтисодии Авроосиёро ҳамчун як механизме меҳисобад ки барои пешгирӣ аз худкунии ҳамсояҳо тавассути блокҳои минтақавии рақобатпазир, алалхусус шарикии Иттиҳоди Аврупо ва лоиҳаҳои эҳтимолӣ бо роҳбарии Чин пешбинӣ шудааст. Русия ҳамкории Иттиҳоди Аврупо бо кишварҳои собиқи Иттиҳоди Шӯравиро ҳамчун хабари ғасбкунӣ ва васеъшавии НАТО мешуморад, ки аз нигоҳи Русия ба манфиатҳои амниятии Русия таҳдид эҷод мекунад. Недолго будете наблюдать за нами и в ближайшее время примете решение и станете полноправным членом нашего союза, как вы очень правильно сказали, если это будет выгодно узбекскому.